Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Инак боз фурсати нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад фаро расид ва мову шумо ба дидори ҳам расидем. Ман майёри милитсия Акбар Шарифи таи якчанд дақиқа шуморо бо ахбори криминалӣ дар миқёси вилояти Суғд аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ ба қайд гирифта шинос менамоям. пеш аз оғози барнома таъкид менамоем ки риояи қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ ободӣ ва пешрафти ҷомеа мебошад. мегузарем ба шаҳри пурраи хабарҳо. мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакен ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнини ғоратгариро ба қайд гирифт. таҳдиду зӯроварӣ нисбати соҳибхона ва тасарруфи 190 000 рубли Федератсияи Россия меҳвари ин ҷинояти қасдонаро ташкил медиҳад. ғоратгар ва ҳамҷавридаи ҷиноят сокинони деҳаи сори ҷамоати деҳоти моғиёни шаҳри Панҷакен мебошанд. Кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакен нагузоштанд ки нафари дасти тамаву ғоратгарӣ ба моликияти шаҳрванд Усмонов Абубакр Ҳадияевич сокини 52-солаи деҳаи сори ҷамоати деҳоти моғиёни шаҳри Панҷакен зада гумонбаршуда Сафаров Рӯзихул Сарҳадович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи деҳаи сори ҷамоати деҳоти моғиён аз ғанимати ғоратгариаш ки 190 000 рубли русӣ мебошад дилхушӣ намояд. ин ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнин санаи 14 ноябр содир шудааст. тавре мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент хабар медиҳад гумонбаршуда Сафаров аз бозгашти ҳамдеҳаи худ аз муҳоҷирати меҳнатӣ бохабар гашта назди худ тасарруфи маблағҳои пулии ӯро мегузорад ва бо мақсади дуздӣ тахминан соатҳои 2 шаб дар рӯи niqоби тиббӣ гирифта бо олоти хоҷагидории табар мусаллаҳ гарида ворди манзили истиқоматӣ номбурда мешавад. вақте ки соҳибхона аз ин ҳолат воқиф мешавад гумонбаршуда ҳаракатҳои рӯи рост ва ошкорои ғоратгариро нисбати охирон раво дида бо истифодаи зӯроварӣ талаби маблағ менамояд ва соҳибхона илоҷи саломат монданро танҳо дар пардохти сармояи аз муҳоҷират оварда дида ба ғоратгар 38 адад купюраи 5000 дар умум 190 000 рубли русӣ медиҳад. Аром сёрномам гуфтистам телефонам ҳам то даргиранда манам телефонам ҳам то даргирандам рӯш бадоштам рӯш бакшаги гуфт ки телефонда бикуш гуфт лавзи худаш қӣ. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ шахсияти гумонбар Сафаров Рӯзиқул Сарҳадович муайян ва қисме аз маблағҳои тасарруфшуда 100 000 рубли Федератсияи Россия ҳамчун далели шайъӣ аз ӯ гирифта шудааст. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ ки дар идома метавонад ба ҷазои ҳабсии тӯлонӣ вазъ шавад оқибати интихоби роҳи нодурусти зиндагӣ аст ки сарнавишти гумонбаршударо дигаргун сохт. сокини 33-солаи ноҳияи Ҷабор Расулов Шероз Ҳакимов дар содир намудани ҷинояти қаллобии гумонбар ва нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. гумонбаршуда бо услуби хоси мардумфиреби моҳи апрели соли 2023 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияро бовар кунонидааст ки бар ивази 50 000 сомонии писарашро аз хизмати ҳарбӣ озод менамояд, аммо пул ба манфиати шахсӣ истифода шудааст. зимни баррасии аризаи шикоятӣ оиди сӯистифода шудани боварӣ нозирони минтақавии милитсия дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷабор Расулов дар кирдори шаҳрванд Ҳакимов Шероз Рӯзибоевич соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғолакандози ноҳия аломатҳои таркиби ҷинояти дар моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда қаллобиро ошкор ва бо дастрасӣ талаботҳои моддаи мазкур парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. гумонбаршуда мавсими баҳорӣ даъват ба хизмати ҳарбиро ба манфиати шахсӣ истифода бурданӣ шуда моҳи апрели соли равон дар ҳудуди ноҳияи Ҷабор Расулов бо роҳи фиреб ба боварии сокини 45-солаи ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳия даромада бо муаррифии худ ҳамчун корманди сохтори ҳарбӣ бо баҳонаи писарашро аз хизмати ҳарбӣ озод намудан 50 000 сомонӣ маблағи пулӣ гирифта минбаъд ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. کار همون آلترناتیونیش بود میکنم گفته 50,000 سومون گرفتم بعد وای بود که نتونسته سومی مبلغی وای به سلامتی خودم استفاده بردم موندگیشه. ҳолати ҷиноятӣ доғоваранда ба низоми сафарбарии даъватшудагон ба хизмати ҳарбӣ замоне ифшо гардид ки ҷабрдидаи ҷиноят ба нозири минтақавии милитсияи маҳаллии истиқоматиаш муроҷиат намуд, зеро ӯ мехост зарари расондашуда барқарор шавад.
маъракаи даъват ба сафи артиш аз чорабиниҳои муҳими сиёсӣ аст ки набояд ба манфиати шахсони алоҳида суистифода шавад. дар бораи шахсияти гумонбаршуда Шероз Ҳакимов гуфтанд ҷоиз аст ки қаблан ду маротиба бо моддаҳои 245 ва 247 кодекси ҷиноятӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шудааст. эҳтимоли ҷой доштани дигар тақаллубкориҳои ӯ фарзияи милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов мебошад ки тафтишоти пешакӣ дақиқ хоҳад кард. нафароне аз кирдорҳои Шероз Ҳакимов зарар дида метавонанд тавассути телефони боварӣ 6 22 22 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии зисти худ хабар диҳанд. наворҳои характери иттилоотӣ дошта ки дар шабакаҳои интернетӣ нашр шуда оиди кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медиҳанд ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти корҳои дохилӣ қарор мегиранд. дар ин бахши барнома мо аз коргузории милитсияи шаҳри Истаравшан дар самти санҷиши ду навори дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардида маълумот хоҳем дод ки дар натиҷа ҳамчун майда авбошӣ ва майда дуздӣ баҳои ҳуқуқӣ дода шуданд. ҳафтаи гузашта пайдо шудани ду лавҳаи видеоӣ дар шабакаҳои фейсбук ва инстаграм ки оиди судиршавии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медод аз назари милитсияи шаҳри Истаравшан пинҳон намонда ба зудӣ шахсияти ҳуқуқ вайронкунандагон муайян ва нисбати онҳо таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ татбиқ карда шуд. санаи 16 ноябр наворе нашр шудааст ки дар он ҷанҷоли лафзӣ аз ҳиссиёти авбошӣ аз ҷониби марду зан дида мешавад. дар натиҷаи чорабиниҳои фаврии муайянсозӣ маълум карда шудааст ки марду зани дар навор инъикосёфта шаҳрвандон Султон Хайрулло исқоматкунандаи маҳаллаи Зафари шаҳри Истаравшан ва Шукрона Ҷумаева сокини ҷамоати деҳотӣ зарҳалоли ҳамин шаҳр мебошанд. ҳодиса санаи 4 октябр содир шуда ба доду гирифти пулӣ вобаста аст. ҷавон духтар ба назди ҳавлии истиқоматии шавҳари холааш омада маблағи пулиашро ки қаблан ба холааш барои нигаҳдорӣ дода будааст талаб менамояд. азбаски холааш айни ҳол дар қайди ҳаёт нест, шавҳари охирон шаҳрванд Хайрулло Султонов оид ба маблағ маълумот надоштанашро иброз медорад ки дар натиҷа байни онҳо муноқиша сар мезанад. барои дар ҷои ҷамъияти даштномдиҳӣ ки осудагӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ халал ёфт бо дастрасии талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ майда авбошӣ протокол тартиб дода мешавад. дар навори дуюм ҳолати тасарруфи як адад равғани 5 литра аз ҷониби марди ношиносро истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн намуда аз мақомот муайянсозии шахсияти марди зараррасон ва пешгирӣ аз чунин ҳолатро талаб намуданд. ҳодисаи мазкур дар дохили бозори марказии шаҳри Истаравшан ба вуқӯъ пайваста аст. милитсия шахсияти шаҳрванд Дилшод Азимов сокини ҷамоати деҳоти Гули Сурхро муайян ва нисбаташ бо моддаи 649 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ майда дуздӣ парвандаи ҳуқуқ вайронкунӣ тартиб доданд. ёдрас менамоем ки мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд мунтазам ҷиҳати таъмини адолати ҳуқуқӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон шабакаҳои интернетиро назорат менамояд. ҳар як ронанда хуб медонад ки нандештани чораҳои бехатарӣ ҳангоми идораи воситаи нақлиёт ба ҳодисаи нохуши роҳу нақлиётӣ меанҷомад. дар ин бахши барнома вобаста ба 3 садамаи нақлиётӣ бо оқибати марг маълумот хоҳем дод ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба вуқӯъ пайваста муҷиби марги инсонҳо гардиданд. имрӯзҳо бархе аз ронандагони воситаи нақлиёт ба қоидавайронкуниҳои дағал роҳ дода ба амалҳои ноҷои худ боиси сар задаи ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибатҳои нохуш гардида истоданд. масалан санаи 7 ноябри соли 2023 тахминан соатҳои 13:10 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 2233 EG02 Хоҷамбердиев Асадулло Шукруллоевич соли тавлидаш 1979 иstiqomatkунандаи ноҳияи Деваштич ҷамоати деҳотӣ Ваҳдат ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди нояб боҷон Ғафуров Ҷабор Расулов аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 2333 CV02 таҳти идораи ронанда Шораҳимов Шомақсад Шобурҳонович соли тавлидаш 1968 иstiqomatkунандаи шаҳри Истаравшан бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 2233 EG02 Хоҷамбердиев Дилшодбек Асадуллоевич соли тавлидаш 2005 иstiqomatkунандаи ноҳияи Деваштич ҷамоати деҳотӣ Ваҳдат ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ҳангоми дастрас намудан ба беморхона дар роҳ ба ҳалокат расидааст. мусофири воситаи нақлиёти мазкур Баротова Марҷона соли тавлидаш 2005 иstiqomatkунандаи шаҳри Истаравшан Қаҳрамонзода Нишона соли тавлидаш 2005 иstiqomatkунандаи шаҳри Истаравшан Абдуллоева
Марно соли тавлидаш 1988, иstiqomatkунандаи шаҳри Хуҷанд Акилова Нигина соли тавлидаш 1987, иstiqomatkунандаи ноҳияи Боҷон Ғафуров ва худи ронандаҳои воситаи нақлиёт ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд бистарӣ шуданд. Ё худ санаи 8 ноябри соли 2023 тахминан соатҳои 7:50 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи даф рақами қайди давлаташ 4103 ЕВ01 Ризвонов Алимардон Аҳматович соли тавлидаш 1988, иstiqomatkунандаи ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар километри 219 ҳудуди шаҳри Истаравшан бехатари ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Honda Servi рақами қайди давлаташ 5525 SO01 таҳти идораи ронанда Ҳаёту Фирдавс Нарзуллоевич соли тавлидаш 1971, иstiqomatkунандаи ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи Honda Servi Ҳаёту Фирдавс ва мусофирони воситаи нақлиёти мазкур Саид Ҳалимова, Давлатбек Сайфиддинова Миҷгона аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошташ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида. Мусофирони дигари воситаи нақлиёти мазкур Сафаров Неъматулло соли тавлидаш 1983, иstiqomatkунандаи шаҳри Душанбе ва Амирҷони Раҷабилӣ соли тавлидаш 2000, иstiqomatkунандаи ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан бистарӣ шудааст. Оиди ҳодисаҳои мазкур аз тарафи муфаттишони шӯъбаи раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. санаи 17 ноябр тахминан соатҳои 19:30 ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Мерседес Атего рақами давлатиаш TG4717 KK02 Раҳмонов Абдураҳим Ҳамидович соли таваллудаш 1963, иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти шаҳри Душанбе дар километри 284 роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Деҳмои ноҳияи Ҷабор Расулов аз уҳдаи идораи автомошина набаромада пиёдагард Азизов Ризо Тухтаевич соли таваллудаш 1949, иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Деҳмои ноҳияи Ҷабор Расуловро пахш намудааст, ки дар натиҷаи бардоштани ҷароҳатҳои ҷисмонӣ барои ҳаёту саломатӣ хавфнок дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. روی چند رای خریده؟ 50 بده 50 باشه اگر 28 میتی فرمایش گاز زیر کردیم ما هم دادم گاز زیر کردیم суръати аз меъёри муқаррари баланд ба ҳодисаи ногаҳонии роҳу нақлиётӣ боис шудааст, ки дар натиҷа ронанда аз уҳдаи идора кардани нақлиёт набаромадааст. изи чархи нақлиёт ва осебҳои техникӣ дар натиҷаи бархӯрди нақлиёт бо пиёдагард ба вуҷуд омада далели ин гуфтаҳост. ҳафтаи гузашта дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд байни корманзанҳои дар вазифаҳои роҳбарӣ фаъолиятбаранда озмуни беҳтарин корманзани мақомоти корҳои дохилӣ баргузор гардид. ҳадафи чорабинӣ дар баробари санҷиши малакаи хизматии корманзанони мақомот, баланд бардоштани мақоми зан модар ва пешниҳоди онҳо ба вазифаҳои баландтари роҳбарикунанда мебошад. ба вазифаҳои пурмасъули давлатӣ таъин шудани занону бонувон яке аз самтҳои сиёсати давлатдории навини Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад, ки бо мақсади арҷгузорӣ ба мавқеъу манзалати зан модар дар ҷомеа нигаронда шудааст. дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ низ занону бонувон дар як саф бо мардон хизмат намуда дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирию мубориза бар зидди ҷинояткорӣ саҳм мегузоранд. озмуни беҳтарин корманзани мақомоти корҳои дохилӣ тибқи нақша чорабиниҳои ассотсиатсияи шӯрои занони вазорати корҳои дохилӣ бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи кормандони милитсия баргузор гардида, дар он 12 нафар сардорони шуъбача, хадамот ва шуъбаҳо аз ҳисоби занҳои низомипӯши роҳбар, ки дар сафи милитсияи Суғд фаъолият мебаранд, иштирок доштанд. тибқи низомнома озмун дар 4 марҳилаи санҷишӣ, кори хаттӣ бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ, саволҳо вобаста ба фаъолияти асосгузори Сулҳваҳдати Миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва саволҳо аз тавсеяи таълимӣ тарбиявӣ, масъулияти роҳбари сохтори мақомоти корҳои дохилӣ, вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода таҳти назорати омӯзгорони факултети 4-уми Академияи вазорати корҳои дохилӣ ҷараён гирифт. ҳайати ҳакамон дар баробари санҷиши хаттӣ дараҷаи саводнокии зеҳнӣ ва амалии иштирокчиёни озмунро бо пешниҳоди саволҳо муайян намуданд. маҳорати суханварӣ бо ду забони мақоми давлатӣ дошта тоҷикӣ ва русӣ, ҳозирҷавобӣ ба ҳайси роҳбар, малакаи роҳбарӣ ҳангоми кор бо зердастон, доштани донишҳои тахассусӣ барои таҳлил ва нақшабандии фаъолияти хизматӣ бахшҳои озмунро фаро гирифт, ки ҳайати ҳакамон ба он таваҷҷӯҳ намуда ғолибони се зинаи ифтихориро муайян намуданд. ҳамин тавр ҷои аввалро
подполковники милиция Моҳру Воҳидзода, сардори котиботи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, зинаи дуюм подполковники хизмати дохилӣ Шафоат Бобоҷонова, муовини сардори котиботи раёсат ва мақоми сеюми ифтихориро подполковники милиция Зебунисо Мавҷудалиева, сардори шӯъбачаи кадрҳо ва кору бо ҳайати шахсӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд соҳиб шуданд, ки дар озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин корманзани мақомоти корҳои дохилӣ вилояти Суғдро намояндагӣ хоҳанд кард. тамошобинони иззатманд ба ин эълони дархостии мақомоти милитсияи вилояти Суғд таваҷҷӯҳ намоед. Бо назардошти оқибатҳои нохуш дар ҷумҳурии Тоҷикистон муомилоти маводҳои тарфгарӣ манъ карда шуда, ҳама гуна кирдори алоқаманд ба маводи тарфгарӣ, амали ғайриқонунӣ ва ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳам ҷиноятӣ дар пай дорад. Мутаассифона, ҳамасола дар моҳи декабр арафаи иди соли нав чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо баҳонаи дилхушӣ авҷ гирифта, асосан ҷавонону наврасон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд аз шаҳрвандон талаб ва хоҳиш менамояд, ки ба хотири ба даст овардани манфиати пулӣ ё дилхушии чандлаҳзаина меъёрҳои манъкунандаи қонунро сарфи назар накунанд. ҳамчунин муроҷиати мо ба падару модарон аст, ки дар ин самт фарзандонро назорат ва оқибати чунин амалро ба онҳо фаҳмонанд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. итминон дорем, ки бо дидани хатои дигарон роҳи дурусти зиндагиро, ки бо қонун мустаҳкаму ҳифз мешавад, интихоб хоҳед кард. зеро риояи қонун сарбаландӣ ва саодати мову шумо дар зиндагист. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, тан сиҳату хонаобод бошед. хайр.